ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рақс ҷ. дӯстони азиз, дар имзо навор 12 замин, хона ва квартираҳои нав ба мо равон карданд ки пешкаш мекунем бардони азиз фурӯши арзон. видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментария нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кори мо дар видеои оянда кофта ҷудо карда ба шумо пешниҳод мекунем бардони азиз. агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯширо не ки квартира ки замини фурӯши ки мошини фурӯшӣ агар хоҳем фурӯш дамоне дар канали мо ёки реклама кардан, дар номерои WhatsApp ёки имо роҳ кунед, бо мо тамос гиред, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем бардони азиз. курси имрӯза бошад дӯстони азиз 1000 рубли баробар аст ба 158 сомонию 84 дирам. ай шумо хоҳиш мекунем ки агар имконат бошад видеои моро падлиса кунед, ай YouTube ҳамин мизи видеора силкаша падлиса кунед дар имотон, ай шумо миннатдор мешудед. ма бошад наворо салом мекунем, рафтем. якам хонаи фурӯшӣ. якам хонаи фурӯши мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ленинский район бардони азиз. 3,19 сотиқай, қариб 4 сотиқ заминай, 5 дар хона кардагиай, об свет 6 хона навсохтай, ошхона, ҳамом дар дурни хона ҳастай, хона деэтажай бардони азиз. дар берунаш бо ҳастай бания, ҳоҷатхона, бо ошхона дар берунам кардагиан, гирди хона маҳкамай, ҷош ҷои нағзай, об свет 6 хонаро фақат дар тирезаша мечаспонед я мисол рангу бор мекунем, медани зиндагӣ мекунем бардони азиз. срочно фурӯхта мешавад, гирдаш маҳкамай, нархаш 305,000 сомонай, бо арзон муомилаи хубам дорад. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россияшон ҳаста, метавонед маълумоти пурраша гирем. дем хонаи фурӯшӣ. дем хонаи фурӯшӣ бардони азиз қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар кӯчаи Чаманзор 2, дар қитъаи 6 қарор дорад. ҷош ҷои нағзай дӯстони азиз, дар 6 сотиқ замин 5 дар хона кардагии тайёрай, ремонти беҳтарин кардагай, об свет дорад, ламинат задагиаш, шпанер, кафел, гирди хона маҳкамай, бочкаи 500 литра дорад барои об ва ҳавзи 1 тоннаган дар роҳи ҳавлиш кардагай. хона сертификат дорад, ҳуҷҷатош 100% срочно фурӯхта мешавад. дарахтои мевадиҳанда, гирди хона маҳкам, ошхона, ҳуҷҷатхона ва дарони беруниам дорад. қоидави оби гарм ҳаст, термикс ҳамаш қоидави бе ягон камбудӣ. нархаш бардони азиз срочно 200,000 сомон гуфтаган, арзон гуфтаган, бо ай ҳаминам бо савдо мекунем гуфтагай, срочно сум дар корай. рақамҳои Тоҷикистоншо ва рақамҳои Россияшон имо WhatsApp дорад, кадом метавонед хайдани бошен, метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша гирем бардони азиз. беҳади бад срочнай марҳамат. дӯстон, агар кадоми шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ дошта бошед ёки квартира ёки замин, мошин, дар номерои WhatsApp роҳӣ кунед. агар кадомитон бе WhatsApp боша, метавонед дар номерои имош роҳӣ кунед, мо рекламаш мекунем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. сеюм хонаи фурӯши мо дӯстони азиз хонаи арзонакае ки бардороне ки хоҳиш карда буданд, беҳади бад арзона мо дар роҳӣ карданд ки срочно фурӯхта мешавад. хона қарор дорад дар ноҳияи Данғара бардорони азиз, дар роҳи Душанбе Кӯлоб қарор дорад, деҳаи Дурахшон, срочно фурӯхта мешавад. 7 сотиқ замин дар хона кардагай, хона временкай, неки ремонт дорад, барои зиндагӣ кардан мешавад. дарахтои мевадиҳандам шинондагиай, ҷошам ҷои созай гуфтагай, об светаш ҳастай, срочно фурӯхта мешавад ва як калидори дигарам дорад бардони азиз. нархаш нархи арзонай, хоки сиёҳай, 30,000 сомонаш мегӯяд, бо ҳамирам арзон мекунем гуфтагай, савдои хубам дорад. 7 сотиқ замин дар хона, як калидор, нархаш 30,000 сомон. рақамҳои Тоҷикистоншо ва рақамҳои Россияшо имо WhatsApp дорад, кадом метавонед хайдор бошен, метавонед ки срочно занг зада маълумоти бештараша гирем. мегзарем бардорон ба чорум замини фурӯшӣ. чорум замини фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар Боғабиб. ҳамин хел маълумот, Боғабиб маълумот бардони азиз, деҳаш 8 сотиқ заминай, бо сохтмони нимкола бардони азиз, фундаментош рехтагай ва хонара миқашам уже деворша бардоштаган то нима, яъне ки я 3-4 дар хона уже рехтагиай, калидорш кати расоти бания, ҳоҷатхонашам дӯстони азиз фурӯхта мешавад бо нархи 25,000 сомонӣ, бо савдо ҳам дорад, кадом метавонед агар ҳамин территория хайдани бошен. дар инҷа ҳамсояҳо уже зиндагӣ кардаиста, об светашам ҳастай, яъне ки дар ин рақамҳое ки дар поинам метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша айхчон гиред, марҳамат. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. панҷум квартираи фурӯшӣ мо дӯстони азиз аз шаҳри Душанбе, аз пойтахт, духонага квартира ҳастай, дар сеюми ошона қарор дорад, 50 квадрати метрай, қарор дорад дар 65 микрорайон, пеши автоцентр, пеши таксиҳои Кӯлоб дӯстони азиз, Фирдавсӣ. об светаш ҳастай, ремонти замонавӣ кардагиай, ҷош ҷои нағзай дӯстони азиз, хона ремонт кардаги тайёрай, нархаш 215,000 сомонай, бо арзон ва савдо ҳам мешавад.
кадомтон аян тература хардини бошед наметонед рақамошон дар поёни видео дигар маълумоти пурраша гиред. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконат ба видеои моро падилитса кунед дар ин мотон ва лайкотон дареқ надоред, чӣ хонае ки дар кор бошад дар комментари нависед, мо ба шумо пешниҳод мекунем. шашум замини фурӯшӣ. шашум замини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри кӯлоб дар деҳаи холмуродӣ. 6 сотиқ заминае барои хона кардан, яъне ки фармош ҳастай, ҷои нағзай гуфтагаи соҳибаш ҳамсоё зиндагӣ кардастанд, заминаш мулоимай, обсветам ҳастай. дӯстони азиз, метавонед ки дигар маълумотша гирен. 6 сотиқ замин нархаш 33 000 сомонияе, бо савдо ҳам мешавад, срочно фурӯхта мешавад. кадомитон агар харидор бошед гуфтагаи соҳибаш дар ҳамин рақамҳо занг занад, дигар маълумоти пурраша метиҳем. марҳамат бародари азиз, замина ай дастати кадомитон ай шаҳри ваҳдат агар дар кор бошад метавонед ҳамира харида гиред. ҳафтум квартираи фурӯшӣ. ҳафтум квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз, инам дар шаҳри душанбе қарор дорад, дар сино, дар политехникум. духонага квартира ҳаста, дар дуюм ошона қарор дорад. доми 4 этажаи бардони азиз срочно фурӯхта мешавад. обсветаш ҳаста, ремонти беҳтарин кардага, хона бо чизи чораш фурӯхта мешавад барои зиндагӣ кардан. ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона ва балкон, холодильник, кондитсионер, ҳамаи чизе ки зиндагӣ ҳаста барои зиндагӣ ҳамаи шароитоша яъне ки тайёр кардагиян срочно фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатош ҳастай, хонаи истиқоматия, яъне ки бо маълумоти бештарашам мегирем. дӯстони азиз, нархаш 225 000 сомонае, бо арзонам мешавад, яъне ки муомилаам дорад. дӯстони азиз, 43 квадрати метри духонага дар дуюм ошона қарор дорад, 4 этажаи дом. рақамошо дар поёни навбаре, кадомитон агар харидани бошад метавонед занг зада дигар маълумоти пурраша гирем. бардони азиз, як бор дигар ба шумо мегӯям ки агар кадомитон хонаи фурӯш дошта бошад, дар имо ё дар ватсап рӯй кунед. агар кадомитон дар ватсап дошта бошад, метавонед ки дар имо рӯй кунем. ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. ҳаштум хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри ҳисор, дар деҳаи кӯлободи сед, дар наздикии бешкепа. бардони азиз, бешкепа 5 сотиқ заминае дорои ду хона ҳастай, як халидор дорад, временка тайёр кардагиян, обсветаш ҳастай, ҷои соза гуфтагаи хайси соҳибаш, ҳар кас бо замини худша маълумотша худаш метиҳад. бардони азиз, дар қарибиш мактаб, магазин, мағоза ҳамин хел чизо вуҷуд дорад гуфтагаи соҳибаш, яъне ки нархаш 50 000 сомонае, срочно фурӯхта мешавад. агар мошинам дошта бошед гуфтага, бо мошинам алиш мешавад, ҳамин хел вариантҳо ҳастай, метавонед ки болои мошина ё ки ҳамхели ба мошин алиш кунед, яъне ки бо маълумоти бештарашам мегирем. дӯстони азиз, рақамошон дар поёни видео. марҳамат. мегзарем ба нӯҳум квартираи фурӯшӣ. нӯҳум квартираи фурӯшӣ мо бардони азиз қарор дорад дар шаҳри бохтар, дар центраш қарор дорад, пеши ҳукумати вилоятӣ ва прокуратураи вилоятида қарор дорад, политехникум. духонага квартира ҳаста, дар дуюм ошона қарор дорад, 50 квадрати метрае, обсветаш ҳастай, новостройкай, ремонти нав кардагияш замонавия. дӯстони азиз, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳамаш қоидавия, термис, оби гарм, авбои зидагия, қолин пафтагия, хона барои зиндагӣ кардан, мебел ҳамаша овардаги тайёрае. нархаш бардони азиз 245 000 сомонияе, бо арзонам мешавад, муомилаи хубам дорад. кадомитон агар хаям тература пурсида буден, инаш куна варианти хуб, духонага квартира будае, яъне ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ муҳайёае. марҳамат, варианти хуб аст, ҷошам ҷои нағзай центрда, метавонед дигар маълумоти бештараша гирем. бардони азиз, лайкотона дареқ надоред, чанд қайки лайк монед, бо ҳамоқа мо видео тасед бировардан мегирем. бардони азиз, раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯшӣ бардони хонаи заминӣ ҳаста, инам дар шаҳри бухтар қарор дорад, дар қурғонтепа, пеши балинсаи қараболода. бардони азиз, дар ин ки дар бараш қарор дорад, 2 сотиқ замина дар хона кардагӣ тайёрае, хонаш хай ремонтш миёнае, обсветаш ҳастай, обсвети шаҳрӣ дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, дута ҳоҷатхона дорад, дута ҳамхел бания, ҳамхел кухня, ҳамхел чошам кардагия дар бараш. нархаш бардони азиз 100 000 сомонае, бо арзонам мешавад, срочно фурӯхта мешавад, яъне ки шаҳрда қариби ҳоҷи шариф мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо, кадомитон аями тература харидани бошед, бардоред ки мара пурсида буданд ки аями тература монеи набардоред, ҳамхели вариант буда рӯи кардан, метавонед ки дигар маълумотша гирем срочно. мегзарем бардорон азиз ба 11-ум хонаи фурӯшӣ. 11-ум хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, дар Регард. бардорон азиз,
چه سه‌شنبه اسباب امیخل معلومات روی کردن دهایی اسباب 4 در خانه کردگی 24 سوتیق زمین دارد. بردانی عزیز об светаш ҳастай ошхона ҳоҷатхона ҳаммом ҳамаш дар дурунаш кардагӣ, яъне ки ҳаминҷа ҳамаш дар дуруни ҷой ҳастай, обшам ҳастай, дарахтҳои мевадиҳандам шинондагӣ ҳастай, хона ремонт кардагӣ, гирди хона маҳкамаи обуш ҳастай. Пас яъни нархаш бардони азиз 260,000 сомона бо арзон ҳам мешавад ва варианти алиши ҳам дорад. Хона ягон вариант дошта бошед, нагуфтааст бо чӣ алиш мекунанд, ё ки мошин дорем, квартира дорем, ягон чиз дига дорем, метавонем ки ҳамин рақамоша занг зада мисол варианти вақтона пешниҳод кунем. Кадоме ки сумкати мехара арзонам мекунем гуфтага марҳамат дига маълумотша гирем. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. 12 хонаи фурӯшӣ навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, аниқтараш дар деҳаи Булбулчашма. Бардони азиз ҳам хеле маълумот деҳаи Булбулчашма 8 сотиқ замин аст, 3 дар хона кардагӣ тайёра, хона ремонт дорад, об светаш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш дар дарунуш, яъне ки дар беруншам ҳамин дар як ҳавлӣ қарор дорад. нархаш дӯстони азиз 150,000 сомония бо арзонам мекунем гуфтага муомилаам дорад. гирди хона маҳкамае, дарахтҳои мевадиҳанда, шинондагие ба ҳам хотире ки сум дар кора гуфтага мефурӯшем хонара. марҳамат занг занед дига маълумотша гирен. хонаҳои фурӯшии худтона қатъи сураттош ва маълумотош қатъи дар номераи WhatsApp рӯй кунед ё ки дар имо. Бардони азиз ин буд 12 хонаи фурӯши мо. то видеои оянда.